Хонуми воқеан ҳам оламгир, ки имрӯз қалби бародари моро тасхир кардааст ва канораш он қадар хушбахту хушҳол аст, ки аз диданаш дигар боғи қалбҳамон гул мекунад. Ҳазрати Саъдӣ мегӯяд: ман бадин хубиву зебоӣ надидам рӯйро, вин диловезиву дилбандӣ набошад мӯйро. Рӯй агар пинҳон кунад сангиндилу симин бадан, мушки ғаммоз аст, натвонад нуҳуфтан бӯйро. Эй мувофиқ сурату маънӣ, ки то чашми ман аст, аз ту зеботар надидам рӯю хуштар хӯйро. Гар ба сар мегардам аз бечорагӣ, айбам макун, чун ту чавгон мезанӣ, ҷурме набошад гӯйро. Ҳар киро вақте даме будааст, дарде сӯхтааст, дӯст дорад нолаи мастону ҳою ҳуйро. Мо маломатро ба ҷон ҷӯем дар бозори ишқ, кунҷи хилват порсоёни саломатгӯйро. Бӯстонро ҳеҷ дигар гул намебояд ба ҳусн, балки сарве чун ту мебояд канори ҷӯйро. Эй гули хушбӯй, марҳабои хушрӯй, агар 100 қарн бозояд баҳор, мисли мо дигар набинӣ булбули хушгӯйро. Ай шаҳо, гар бӯса бар дасташ намеёрӣ ниҳод, чора он донам, ки дар пояш бимолӣ рӯйро. Дигар илоҷ надорӣ. Орзу мекунам, ҳамеша ҷойгоҳи ин хонуми нозанини